ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 26 апрели соли 2021 мебошад. 1000 рубл 150 сомонӣ, $100 1132 сомонӣ. дар имрӯзанавормон 15 та хонаҳои фурӯшӣ аз Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра мебошанд. ҳавлӣ, замин ва квартираҳо бисёрай нархҳо аз 60 000 сомонӣ сар мешаванд ва замини фурӯшӣ бо нархи 20 000 сомонӣ ҳам ҳастад. барои ҳамин навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед. дӯстони азиз, агар шумагон хонаи фурӯшӣ дошта бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оддии хонатон роя кунед. агар хона гуфтаиста бошед, дар комментария нависед. бисёри бад гап намезанем, рафтем. пеш аз саршавии навор хотиррасон мекунем ки Dom TJ дуюм канал дорад ба номи Rul TJ. ин каналмон пурра оиди мошинҳо мебошад, яъне нарху навои мошинҳои фурӯшӣ, кредит, обмен, тест-драйв ва абзори мошинҳо, инчунин тавсияҳои даркорӣ аз тарафи ронандаҳои таҷрибадор. ҳатман дароед ва подписатсия кунед. ссилкаи канал дар комментарияи видео. мо боша навора сар мекунем. сар мекунем. якум замин мешава 4 сотик замин дар шаҳри Бохтар, аз шоҳроҳ 300 метр дарун дар гардиши аквапарк. харидори анек боша ягон муомила мешава. савдо дар болои замин, мактаб дар наздикиш 700 метр будай. нархаш 60 000 сомонӣ. левақан, гулистонда ҳамун тарафҳода қарор дорад. баъд дӯстони азиз, боз як хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Бохтар ҳастай. охири навордай урам ҳатман тамошо кунед. духонага квартира дар сеюм ошёна, бинои советӣ бо масоҳати 64 метри квадратӣ. қарор аст дар ноҳияи Фархор. нархаш 105 000 сомонӣ. бо савдоам мешавад. хона дар назди варзишгоҳи Фархор, назди мактаби 10 срочна фурӯхта мешавад. бо арзонам мешавад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. як хонага квартира дар 5 ошона, бинои навастройка, ҳамагӣ бо масоҳати 36 метри квадратӣ. коробка мебошад хона, беремонт. қарор аст дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Саховат, автоцентрда. касе ки надона, мефаҳмонам ҳамин баъди Саховат, павороти Корвонда, баъди ҳамин поёни Саховат, баъди ҳамин хона аллакай гулбута мешавад, гулбутаи кӯҳна, баъди вай гулбутаи нав шаҳрда дохил мешавад ва свет обуш проблема нестай. нархаш 125 000 сомонӣ. неки ҳамин хона якта минус дорад ки мансардай, болош маналитай, дом тайёрай, канализатсия, об, свет шаҳрӣ чихе ки гуфтум. ҳавлии фурӯшӣ 35 сотик замин, 2 дар хона бо ремонт дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Саргаҳда, бивши зернаскладда, наздикии масҷид мебошад. нархаш 60 000 сомонӣ. бо савдоам мешавад. заминои обӣ мебошад, ҳуҷҷат дора. сабаби арзониш сум даркор шуда. ва дӯстони азиз, кадоме ки ҳамин деҳқониро хуб мефаҳма, дар комментария илтимос нависен фарқият байни заминои обӣ ва заминои лалмӣ. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. як хонага квартира мебошад дар бинои навастройка, дар 8 ошона, бо масоҳати 40 метри квадратӣ. хона ба ремонтай. нархаш 200 000 сомонӣ. савдоам мешавад, алишам мешавад. барои ҳамин ба ҳазур метавонед вариантотона пешниҳод кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. як хонага квартира дар 6 ошона, бинои навастройка, худи бинои айни ҳол сохтаистанд, 16 этажа мешавад. бо масоҳати 44 метри квадратӣ.
хона бе ремонта яъне коробка дар 46 микрорайон қарор дорад, лаби дарёда. тирезаҳо аз тарафи дарё мебошанд. харидори аниқ бошад, занг занад, бо савдоам мешавад. нархаш 220 000 сомонӣ. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. хона дар Зарафшон қарор дорад. канечкаи маршруткаи 26. 3 дар хона дорад. 4 сотиқ замин. свет дора. об омадагӣ ҳастай. ба гуфти соҳиби хона нархаш $14,000 сомонӣ ва рубл дар рӯи экранай савдоам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Сомонионда. айни ҳол сохтмон идома дорад. 43 метри квадратӣ мебошад. ду хонага карда мешавад. айни ҳол якхонагае. дар 6-ум ошиёна ҷойгир аст. марҳамат дӯстони азиз, нархаш 180 000 сомонӣ. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Зарафшон, пеши больницаи инфексионӣ. якхонага мебошад. дар 7-ум ошиёна бо масоҳати 44 метри квадратӣ. нархаш 125 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Ҷайҳун, деҳаи Геран. 15 сотиқ замин, 7 дар хона, 2 хонаи зимистона дорад алоҳида, бо ремонти замонавияи даруни хонаҳо. баня кухнӣ ҳам даруна, ҳам беруна дорад. аловхона, чагани 20 тонна, свет дорад, гирдаш маҳкам, траншедаш кандагӣ тайёр барои лимоншинонӣ. нархаш $30,000 $339 000 сомонӣ мешавад. рақамҳои телефон дар рӯи экранай, ватсапам дора. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи шаҳри Тус, ҷамоати Обшорон, полигонда, кӯчаи Садовӣ. хонаи фурӯшӣ мебошад 7 сотиқ, 2 ҳуҷра 8 хона плюс декхона, кухня, баня. нархаш $499 000 сомонӣ. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 65 микрорайон, Фирдавсӣ 13/2 қарор дорад. 4 ҳуҷрага мебошад. мутаассифона соҳиби хона квадратураи хонаро нанавист. назди поликлиникаи 8. дар 1-ум ошиёна, ҳама шароитош муҳайё. нархаш $55,000 сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. чорхонага квартира дар 4-ум ошиёна, бинои советӣ мебошад. домҳои чорошонаи панелӣ бо масоҳати 70 метри квадратӣ. ремонти замонавӣ дорад. ягон камбудӣ надора. ҳамаш бо гуфти соҳиби хона. об свет ҳамавақта 100%, ҳуҷҷатошам қоидавӣ 100%. ҳамом ҷудо, ҳоҷатхона ҷудо, телевизор, кондитсионер, кухни гарнитур, термикс меистанд. дар наздикии хона мактаб, садик, больница, бозорча. алиш мешавад бо сексия якхонагае ки дар ҳисорай. ихуди хона дар шаҳраки Шарора қарор дорад. аз политехникуми Душанбе 70 километр дур мебошад. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Рашт, 8 сотиқ замин мебошад. нархаш $150 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, ҳамӯ дар аввали навор гуфта будем ҳавая, 1 этажа ҳавлӣ мебошад. дар 4 сотиқ замин, 2 дар хона дар Қушониён қарор дорад. нархаш $175 000 сомонӣ
бо савдоам мешавад, дом повороти аэропорта қарор дорад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. Раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардем. ҳатман аётон наброрен. канали Rule TJ дуюм канал монад. дастгирии шумо беҳад лозим ай. то боздид барори кор шумода.